ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотежи ва мухлисои бачаи очкидор. Ҳама каса бардои азиз созен хубен. Дар имрӯза видео мошинҳои фурӯши хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем. Оз барои шуморо нархи навушона гап мезанем бардои азиз. Фақат шумо то охири видеоро тамошо кунед. Фақат бардои азиз дар видео ҳози лайка биҷихен. Касе мисол дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. Ягон рӯз ами канала мисол ана мошинаи хонаҳа ё квартира да насибтон боша мехарен. Бардои азиз дар канал подписатсия кунед ки мисол ма ами видеоро дар YouTube мондам. Сразу шумода уведомление мерава дар телефонтон медроен якмин шида видео мара тамошо мекунед. Мақсад 1 сол 2 сол пас тамошо намекунед, ам я рӯз пас видео мара тамошо мекунед. Ам подписатсия раҷиқден, зангулачара бологи дамонед. Ана ака мерим усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания яке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам бардои азиз. Ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин ай дӯстони азиз. И яка мақсад хеле шид ки да ҳами кор ай дӯстони азиз одами хубай муомила мекуна. Нархи граница бардои азиз гарени арзон шудагӣ ай. Фақат шумо бардои азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудагӣ дӯстони азиз. Занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтум ба шумо скидка мекуна. бардои азиз мо навора сар мекунем. марҳамат то охири видеоро тамошо кунен. начхеле ки гуфтем дар ин видео ана мисол дар ҳамин навор мошинҳои фурӯши хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. ва бардои азиз оз як хонара мисол сиёмка кардагӣ ай ноҳияи восеа дӯстони азиз ами хона мақсад сиёмка кардагӣ дар мо равон кардагӣ гуфта яке Саудо ТЖ амира реклама эҳсос ки бардои азиз марҳамат гӯш кунед. мо ози маълумотша гап мезанам. хона ҷои беҳтарин да қарор дора бардои азиз. нархшам гарени арзон гуфтесай. марҳамат видеоша рӯи кардагӣ гӯш кунед, ма гап мезанам. бардои азиз хонаи фурӯшӣ қарор дора дар ноҳияи восе пеши мактаби Диржим. бардои азиз мисол касе ки ай ноҳияи восеен медонед ки ман ки ҷои восера гуфтесам. ноҳияи восе пеши мактаби Диржим наздики район да бардои азиз 4 сотиқ заминай 3 дархона ба як калидораш кардагӣ. бо диққат гӯш кунед бардои азиз. 4 сотиқ замин 3 дархона ба як калидораш. ремонти хуб дорад дӯстони азиз. ана соҳиби гуфтагие ки ремонти хуб дора. ана масъалаи овсвеч мега ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100% бидед дӯстони азиз. кухни бания дар друншай. гӯш кардесем бардои азиз. кухни бания дар дарунаш будай, ҳоҷатхонаш берун дай. ва бардои азиз дарахтҳои мевадиҳанда бисёр дора. мисол касе ки мисол на дарахт парахт мисол интерес не дарахтҳои мевадиҳанда бисёр доштай намераи бозор мисол дарахт намехарӣ. хулоса дӯстони азиз герди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ мактаб садиқ магазин медпункт мисол масҷид наздик будай. ҳамаи чӣ наздик ҳайда нигоҳ кунем бардои азиз. мактаб мисол садиқ магазин медпункт масҷид ҳамин қасизо бардои азиз наздик будай. омадем нархшда бардои азиз. нархшам беҳад арзон гуфтесай дӯстони азиз. беҳад нархи хубай. нархи хонара 230,000 сомонӣ мега. 230,000 сомон. чихеле ки гуфтем хона дар ноҳияи восе. маълумотша дӯстони азиз дар рӯи экран нависагӣ марҳамат бихонед. 230,000 сомон нархиш будай ба пули русӣ. ана мисол чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагӣ марҳамат бихонед. 230,000 сомон. ана номерои тоҷикистон шам астай. номерои россияшда WhatsApp дора. дӯстони азиз барои маълумоти бештар метавонед ки да ҳамин рақамҳо занг бизанед. нархи хубай. мисол оз агар шумо занг бизанед бигӯед ки номероро ай канали Саудо ТЖ бачаи очкидор гирифтам. во мисол масъалаи сумаш қатӣ барои шуморо таргавад яъне ки арзон мекуна. марҳамат бардои азиз занг бизанед. баъдаи хонара гап задан бо квартираҳорам ҳастай. бисёри бардорои Россия мисол ай дигар шаҳрҳои Россия ай Сочи гуфта буданд ки ягон хонаи арзон ай шаҳри Ҳисор бимонед. марҳамат бардорои азиз. ина як ана бародар хонаи хича мисол омада рӯи кард гуфта ки Саудо ТЖ рекламаи созаш ки рекламаҳои худат киноги бад рафтесай дар ҳамин мисол YouTube. бардорои азиз марҳамат гӯш кунед. ҳозир мисол ман маълумотша гап мезанам барои мо шуморо мисол видео кардагиай. агар шумо мисол хонаи фурӯшӣ дошта бошед метавонед ки нахе видео кунед дар мароӣ кунед. мо метавонем ки рекламаш кунем. бардорои азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор қишлоқи Сарчашма. бардорои азиз гӯш кардесед қишона хона дар шаҳри Ҳисор қишлоқи Сарчашма
4 сотиқ замин ду дар хона ба як калидориш кардагӣ ремонти хонаҳо бардӯи азиз замонавие. марҳамат намисол видеоро тамошо кунед. ремонти хона замонавӣ кардагӣ ҳастуни азиз ягон камбудӣ надора, фақат сума метен медроен зиндагӣ мекунед. обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, кухни бания ҳоҷатхона дора, гирди хона се тарафш маҳкам кардагӣ, магазин, масҷид наздикае. дӯстони азиз, нархи хонара 205,000 сомонӣ мега. 205,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамаша дар рӯи экран нависагӣ дӯстони азиз, метавонед ки нами рақамҳо да занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. фақат бардӯи азиз занг бизанед, мисол бигӯед ки номерои канали Саудо теҷа гирифтам, ба шумо мисол барои нархиш бо арзон мекунам. чӣ хеле ки гуфтем хона дар шаҳри Ҳисор, ана қишлоқи Сарчашма. 205,000 сомонӣ дӯстони азиз, ба пули русӣ чанд қамаша дар рӯи экран нависагиам. барои маълумоти бештар да ҳами рақамҳо ё мисол занг бизанед ё ватсапшда бинависед. ватсапам дора. ана акӣ як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. хона дар ноҳияи Хуросон дӯстони азиз, ҳамаша мисол ма гап мезанам, маълумоти пурратара бо диққат гӯш кунед. ҳамаи маълумотша нависта гирифтагиам. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Гулрез. хона бардӯи аз дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Гулрез, 8 сотиқ замин, 4 дар хонаи фасони шурӯъ кардагӣ дӯстони азиз. хонаҳо ремонти миёна дора, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, кухни бания дарунӣ ва берунӣ дора. фаҳмидана бардӯи азиз? кухни бания дарунӣ ва берунӣ дора. ошхона, бания, ҳоҷатхонарам доштай. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, мактаб, магазин, масҷид, боғи калон бардӯи азиз дар ин пеш хонашай наздикай. мактаб, магазин, масҷид, боғи калон наздикай дӯстони азиз. айраи мисол ами калонай ку айраи калони душанбе қирған 4 километр дурай. бардӯи азиз, нархи хонара 380,000 сомонӣ мега. 380,000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамаша дар рӯи экран нависагиам. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат занг бизанед. бардӯи азиз, мегзарем ба 4 эълони имрӯза. дар ин видео квартираҳои арзонам ҳастай, бо мисол то охири видеоро тамошо кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, тарафи колхози ана Карл Макс гуфтагиае. Карл Макс 6 сотиқ замин ду дар хона кардагӣ, ремонташ миёна дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидесен. ана бардӯи азиз, бания дора, кайдорам доштай. нархи хонара 80,000 сомонӣ мега. 80,000 сомонӣ. хона бардӯи азиз дар ноҳияи Фархор. маълумотша дар рӯи экран нависагӣ дӯстони азиз, марҳамат касе харидор бошед, метавонед ки занг бизанед, хонаи арзона соз аз ноҳияи Фархор 80,000 сомон бихаред. барои подписчикора бардӯи азиз, як мошини арзони дигарам гап мезанем, марҳамат гӯш кунед. Opel Astra F дар кузофи седан, соли баромадаш бардӯи азиз 1993. сӯзишвориш газ гуфтагиай, объем моториш 1.6 литрай, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дагия ки моториш 16 масла мисол намехӯрдай мега, коробкаш 100%, документ надора, барои мисол балонош гуфтагиай 70%, дискош нав. хай занг бизанед, бо чақчақ мекунед гуфтагиай дӯстони азиз. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина дӯстони азиз 20,000 сомонӣ мега. барои маълумоти бештар марҳамат числаи видеоро нигоҳ кунед, занг бизанед. бардӯи азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига, марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Зайнабобод, деҳаи Адолал гуфтагиай. як хонага квартира дар диаметраш қарор дорад 32 метри квадратӣ. домои пешна квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки соҳиби квартира бардӯи азиз маълумот додагиай ки мисол бисёри чизҳош меистода гуфтагиай дӯстони азиз, ба тамоми чизҳош гуфтагиай, топли пол, кондитсионер, шифонер, холодильник, газ, кухни гарнитур, диван, кроват бо ду та дига тумбучка, телевизор,
бо базаш мега дута дига антенна барабалистки сонечни батареи. бардӯи азиз мисол ҳамаи шароитош будай ба хонаи заминиам алиш мекард. нархи квартира 250 000 сомонӣ. марҳамат занг бизанед. ки ҷое ки хонаи заминӣ ё квартира намондисам комментария ҳамин видео да бинависем. бардӯи азиз мо дар видеои оянда арзонуша барои шуморо реклама мекунем. дӯстони азиз ана квартира десен қарор дорад дар шаҳри норак ана кӯчаи с ниёзов гуфтагиай шаҳри норак кӯчаи с ниёзов як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 30 квадратни метрай домои пешина квартира ремонт доштаи соҳиби квартира маълумот додааст ки як ҳуҷрага воқеъ дар ана с ниёзов 14 ремонт дорад. дӯстони азиз барои маълумоти бештар бо телефон занг бизанед. дӯстони азиз нархи квартирара 205 000 сомонӣ мега. квартира дар шаҳри норакай 205 000 сомонӣ. бардӯи азиз шумо мисол тамошо кардеса бошен числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша метавонем ки занг бизанем маслиҳат кунем. ханам хеле ба чеюча пашгоҳи ба навори хонаҳои фурӯшӣ мисол мошина рӯй кардан хонаҳои заминӣ квартираҳои арзонам рӯй кардан ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хай нархҳои соз буд. аз куҷое ки бардӯи азиз хона мисол ё квартира намондам бифаҳмем ки ай ҳама ҷо рӯй накардиян. хай бардӯи азиз мисол мо як рӯз пас барои шуморо наворои нав мекунем. мумкин ки ай дигар ҷоҳоам ягон рӯз хонаҳои заминӣ ё квартира рӯй кунам. барои он бардӯи азиз шумо фақат уқа вақти шуморо намегирам подписатсияра ҷиқден зангулачара бологӣ дамонен ки мисол ман видеои нав кардам телефони шумо да мерава подписатсияра биҷиқен. дӯстони азиз агар шумо ҳам ягон реклама дошта бошед мисол хона квартира мошин метавонед ки нами рақамҳои десен дар ватсап шурӯъ кунед. мо дар видеои оянда насиби иншоалло рекламаш мекунем. ва бардӯи азиз бисёри бардро моро россия тамошо мекунанд мегӯянд ки ютуб кам часпидесай мисол кор накардесай. бардӯи азиз мисол як видеора мо аз ютуб скачат карда мисол монтаж карда тайёр кардагием мисол тарзи мисол ютуб агар бичаспа ё кор накуна VPN бардӯи азиз скачат кунед мумкин дига начаспа. ина бардӯи азиз видеоша мемонам тамошо кунед. агар бардӯи азиз мисол дар тикток ҳам канали кардагием метавонед ки дар тикток ҳам бидуред моро тамошо кунед. дар тикток савдо тж бизанед бардӯи азиз канали ман меброя бидуред подписатсия кунед. то видеоҳои оянда дӯстони азиз худованд нигаҳбонтон боша. хаяка. Всем привет! Если у вас не работает YouTube, нужно поставить VPN. Вот такое приложение, Super VPN. Скачиваем его в Play Market, дальше заходим в само приложение. Заходим. Оно начинает загружаться. Сейчас загрузится. Тут будет реклама, потому что приложение бесплатное. Так, дальше подключаемся. Происходит подключение. Так, будет реклама, потому что приложение бесплатное. Надо немножко это подождать, ничего страшного. Так, вот пошло подключение. Наверху загорелся ключик. Дальше заходим в наш любимый YouTube. Заходим в наш любимый ютубчик, и мы видим, что все летает, все работает. Так что не благодарите, ставим VPN и наслаждаемся любимыми роликами. Всем спасибо за внимание и пока. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.